Алейкум, дӯстони азиз. Салом алейкум аз центри Москва. Барои қимор, именно барои Бодиққат ТВ, Мухаммад ТВ мошенник ва барои кришои ида машин чӣ гуфтани ҳастем? Именно барои ЧалолБек. Сулҳ мехоҳем шумо, ба он шарте ки сулҳ мешава, ҳамин бобира мешиносем. Шоҷоиза буркаягӣ аст. Хеле ки шумо бачаҳои кӯча мо бояд кругни стол мешидем, не ки шумо 3-4 мошина ба сари ма омадем. Ман ҳамо Аюби ҳастам ки ҳамхи буромада мард бори гап задесам. Ито охира мерам. Ҷалол, яъне ЧалолБек. ҳамин боби мо буд кардагиа. Именно Мухаммад ТВ ки шумо дастгириш кардесед. Запис ҳастад. Дар коша мемонад. Мада плеват. Одамое ки пишти панҷара гуфтесанд ки мо дар вақте мо як насиҳатшон мекунем, баъд бимон. Мада плеват. Дар коша ҳоз мемонад. Барои мо бачаҳои кӯча мошини ҳамин бобира баргардонем. Ман медонам ки 2-3 мошини Мухаммад ТВ дар дасти шумо аст. 820 000 ҳамин бобира баргардонем. Шоҷоиза буд кардагӣ аст. Ва $100,000 инаи бародари моро баргардонем. $100,000, 1 рубл кам мо қабул намекунем. Анами бародара шоҷоиза буд кардагӣ $100,000. Баъд мо як фикр мекунем. Хорошо? Ба ном бачаҳои кӯча.